Салом алейкум, бародар. Чхелен, созен, тинжен. Саломатиё. Ана имрӯз барои бародароне ки мепурсанд қаламча чхеле неш мекунанд, неш задистанд, яъне ки худто медонед ки YouTube да бо ин пеш ролик парафтагим, ай клиентомо уже сабзидана сар кардаги 1 сантиметр шудаги. Ана ин решао худмон тайёр кардагим барои фурӯш, барои худмон шинондан. Мақсад одамо мепурсанд, яъне ки мардум мепурсанд, бисёро бародароно мепурсанд, мегӯянд ки қаламча чанд сумай, қаламча мешаванд. Анами кӯчатое ки дар фурӯш дорем 6 метра, 7 метра, 2 метра, ҳамин қаламчое ки шумо дидесен 7 сантиметра, 6 сантиметра, 4 сантиметра, 5 сантиметра, ай ҳамин ниҳолой, ай ҳамин қаламчо мо худмон мақсад кӯчатаи 6 метра, 5 метра, 4 метра тайёр мекунем. Одамо мепурсанд ки мақсад чӣ тарин тайёр кунем. Мегӯянд ки душвор ай, мо наметонем, мақсад биёен ёд битем, мегӯям. Ин проблема нест яка. Ин ҳама чиз бо воситаи видеоролик тамоми одаме ки тамоми клиентамон ки мо харидорӣ мекунанд, ҳамаша бо воситаи видеоролик ёд метем. Ана ино қаламчаҳо да мо 10 рӯз ё шудаги бошад, 12 рӯз шудаги мақсад барои неш задан хеле технология худша дорад. Ҳамин технологияша кор кардем мақсад ҳамин результатҳои уже дидесем. Ҳозир мо бояд бо дига сантиметрша нишон метем. Ҳамин майдакак 7 сантиметра, иш 8 сантиметра, иш 9 сантиметра. ин ғафсиш ранги ғафси ручкае. Ҳозир мебинед чанд дона неш задагия. 1, 2, 3 та. Инҷода 4, 5, 6 та. Ин сафедое ки шумо дидесен, ҳамино чия неш задагия. 6 дона шуд. ин тарафта 1 та, 2 та, 3 та бундеса, 1 та чида уже 6 дона хеле барои решагирӣ уже тайёр шудеса. Ин иша мебинем. Ида 1 та, 2 та. Ҷое ки сафедае, ҳамҷо уже барг мебурад. ин тарафша 1 та, 2 та, 4 та. ин где-то 4 та, 5 та чӣ дорад. Мақсад реша мебурад, 1 та баргаш мебурад. Ишта иҷошта як сафеди буромдеста, шуморо маълум нашуд. бо ман инҷода 1 та мехед зардакай ку ман иш амиш уже барг мешавад, уже неш зада буромдаги но барг мешавад. Мақсад кадоме ки ҳамин ишқибози ҳамин павлония, мақсад қаламчаш дар корай, кӯчатаи 2 метра, 3 метра, 4 метра, 7 метраш дар корай. бо мефарошо ниҳолои ҳамин қаламчаҳо тайёр мекунем. Дастаканчико 15 сантиметра, 20 сантиметра ниҳолай. ватсапамда муроҷиат кунем, мақсад занг бизанем, бипурсен, нархнавоша деҳқонӣ карда мефаҳмонем. барои деҳқоно худмо арзон карда мефурӯшем. бо мақсад касе ки бо дар каналмон меҳмонай, мақсад нав даромадестанд, дидестанд, обязательно подписаться кунед ва я лайки без сума биҷиқем. бо намедонам голосовой чӣ хеле запис шуд, ҳозир дар берун чия боронай. мақсад занг бизанем, пурсен, любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем, плюс ҳамаи технологияша то охири сентябра мубайни 1 сол ёдаш метаҳем. Саломат бошен, зинда бошен, лайка биҷиқем, подписаться кунем.